Салом алейкум, дӯстон. Дарси имрӯзаи мо мафҳумҳои асосии химия. Барои мафҳумҳои асосии химияро фаҳмидан шумо бояд дар бораи чор чиз маълумот дошта бошед. Якум чиз масса, миқдори модда, ҳаҷм, адади Авогадро. Якум дар бораи масса. Масса чист? Масса ин бузургии скаляриест, ки хосияти инертнокии ҷисмро мефаҳмонад. Шумо дар химия дар бораи се намуди масса бояд бидонед. Якум намуди масса ин массаи нисбии атомие. Массаи нисбии атомӣ чӣ хеле ки шумо дарсҳои пештара гуфта будем, мисол мо меорем. Мисол, калтсий дар системаи даврӣ нависагие, ки калтсий дар доираи чоркунҷа 20, дар поёнаш 40 нависагие. И 20 протони калтсие, ана 40 инро мегӯянд АР ё ки ба ибораи дигар массаи нисбии атомии калтсий. Яъне массаи нисбии атомӣ барои чӣ гуфтам? Барои ки массаи нисбии атомӣ нисбат ба элементи карбон ҳисоб кардаган, яъне аз 1 тақсими 12 ҳиссаи массаи атомии карбон чанд маротиба зиёд аст. Ба ҳарфи АР ишора карда мешавад массаи атомии калтсий 40. Ва монанди дигар элементҳо мешавад. Мисол, элементи карбон 6 и протоншай, 12 и АР шай, массаи нисбии атомии карбон. Дуюм намуди массаи мо ин массаи нисбии молекулавӣ мебошад. Яъне атом як элемент, агар молекула бошад, якчанд элемент мешавад. Мисол, мисол мегӯем молекулаи карбонати калтсий, калтсий карбоно се. Барои массаи нисбии молекулавиро ҳисоб кардан мо ҳамаи элементҳоро массаҳоша ҷамъ мекунем. Массаи нисбии молекулавӣ бо ҳарфи МР ишора карда мешавад, МР ишора карда мешавад, баробарди массаи атомии калтсий 40 ҷамъи массаи атомии карбон 12, массаи атомии оксиген 16, не ки ҳисоб 23 зарби сеш мекунем. 16 кара се 48, 48 ҷамъи 12 ҷамъи 40 мекунем, мешавад 100. Яъне массаи нисбии молекулавии карбонати калтсий ба 100 баробар аст. Сеюм намуди массаи мо ин массаи молярие. Массаи молярӣ ба монанди ҳамин масса нисбии молекулавӣ. Массаи нисбии молекулавӣ ин нисбат мо гуфтем ба элементи карбон мо ҳисоб мекунем, ана массаи молярӣ массаи як моли моддаро мегӯянд, ки ҳозир мо дар бораи маълумот медиҳем. Мисол, фосфати калтсий. Калтсий 3 ПО4 ду маротиба. Массаи молярӣ бо ҳарфи МР ишора карда мешавад. Ҳисоб мекунем, массаи калтсиймон 40 зарби сета зарби сеш мекунем, ҷамъи қавсро қавса менависем, фосфор массаш 31 ҷамъи оксиген массаш 16, не ки аз ҳарфи чортай, 16 зарби чор мекунем, 64, қавса мепӯшем, инҷа дута зарби ду мекунемаш. Баробарди 40 зарби се 120 ҷамъи қавс аввал ҷамъ мекунем, инро ба ҷамъ мекунем 95, 95 зарби ду 190 мешавад. Агар мо ҷамъ кунем, мешавад 310 грамм тақсими мол. Агар воҳид дошта бошад, грамм тақсими мол боша, яъне инро мегӯям массаи молярӣ воҳид дошта грамм тақсими мол. Агар бевоҳид боша, яъне массаи молекулавӣ ай массаи нисбии молекулавӣ ай массаи молярӣ чӣ фарқе дорад? Фарқаш дар ҳамин, ки массаи молярии мо воҳид дорад, массаи нисбии молекулавии мо воҳид надорад, яъне нисбат ба элементи карбон ҳисоб кардагем. Дигар миқдори модда чист? Миқдори модда, воҳиди миқдори модда мол мебошад. Мол чист? Яъне як моли модда чист? Як моли модда ин як мол ин миқдори моддаест, ки он аз 6,02 зарби 10 дар дараҷаи 23 молекула ё атом иборат аст. Дар инҷа мо савол пайдо мешавад: 6,02 аз куҷо пайдо шуд? 6,02 и адади Авогадро. И адади Авогадро. Адади Авогадро чӣ гуфта буд? Гуфт, ки барои осон шидан, мисол, аз ое ки мо бигӯем, ки 100 то гугирд, мо бигӯем, ки як қуттии гугирд осонтар меғалтад. Барои Авогадро як адад баровард: 6,02 зарби 10 дараҷаш 23. Агар 6,02 зарби 10 дараҷаш 23 та ягон атома мо ҷамъ кунем, якҷоя кунем, ҳамон ба як мол баробар, яъне кори мо камтар осон шид. Ин адади Авогадрои доимие, хай мо дар бораи гап мезанем бо. Давом медиҳем. Ҳалли мисолҳо доир ба мол. Барои ҳалли мисолҳо, яъне барои мисолҳоро кор кардан, шумо бояд дар бораи ҳар чор ҳамин чиз маълумот дошта бошед. Дар бораи масса, хай мо гуфтем, масса се намуд мешавад: атомӣ, массаи нисбии молекулавӣ, массаи молярӣ. Дар бораи мол шумо бояд чӣ бидонед? Яъне дилхоҳ модда як молаш ба 6,02, яъне ба адади Авогадро баробар аст. Дар бораи ҳаҷм шумо чӣ бидонед? Дар бораи ҳаҷм шумо бояд бидонед, ки ҳаҷми ҳамаи моддаҳо, яъне ҳаҷми газҳо дар шароити нормалӣ ба 22,4 литр баробар, яъне газҳо дар шароити нормалӣ ба 22,4 литр ҳаҷмашон баробаранд. Адади Авогадро, хай мо гуфтем, адади Авогадро барои осон шудани кор дар химия Як моли мо дорад, гуфт, ки ба 6,02 зарби 10 дараҷаш 23 баробар. Ин чорта чиз ба якдигараш алоқаманд доранд, яъне мо метавонем, ки дар вақти масъала кор кардан ба ҷои ҳаҷм мол бигирем, ба ҷои мол адади Авогадро, ба ҷои адади Авогадро масса, яъне ба якдигараш алоқамандият. Мо давом метиҳем саволҳо. Нисбати мол ва масса. Якум савол. Якум савол меяд, ки 120 грамм гидрооксиди натрий чанд молро ташкил медиҳад? Барои саволро фаҳмидан, ҳангоми савол кор кардан шумо бояд якчанд кор кунед. Якум кор ҳамин, ки вақте ки мо саволро мехонем, агар савол формула дошта бошад, мо бояд формуларо бинависем. Яъне мегӯяд 120 грамм гидрооксиди натрий, шумо бояд аввал бинависед, ки гидрооксиди натрий чӣ хел буд формулаш. Формулаи гидрооксиди натрий. Гидрооксиди натрий формулаш натрий OH. Ва иборат дигар мегӯянд ишқори натрий. Дуюм коре, ки шумо мекунед, дар масъала чӣ рақаме метавад, бояд ҳамаша дар болоям бимонем мо. Яъне 120 грамм гидрооксиди натрий маънош ҳамин, ки дар болои натрийаш бинавис 120 грамм. 120 грамм гидрооксиди натрий меяд чанд молро ташкил медиҳад? Мо намедонем, яъне 120 грамм гидрооксиди натрий мо чанд мол? Мо мегӯем x мол, намедонем. Ана, и вақте ки болош грамм бошад, бояд поёни и ҳам чӣ бошад? Грамм бошад. И болош молай, бояд поёниш мол бошад. Яъне барои фаҳмидан шумо бояд як чиза бидонед. Барои осон шудан мо менависем инҷа. Дар химия ҳастай, мо гуфтем, масса, ёки массаи молярӣ мр, бо ҳастай мол, бо ҳастай литр, бо ҳастай Авогадро. Агар мо мр биёяд, мр маънош, ки массаи молекулавии ягон моддаро ҳисоб кунем. Агар мо мол биёяд, поёни любой модда ба як мол баробар, и доимия. Ёки агар модда ҳаҷм биёяд, ҳаҷм воҳидаш литре ку, поёни ҳамаи моддаҳо ба 22,4 литр баробар, яъне ҳаҷм. Агар адади Авогадро биёяд, адади Авогадро ба 6,02, ба 6,02 зарби 10 дараҷаш 23 баробар. Мо 120 грамм додагем, бояд поёни 1 грамм нависем. Ин грамм воҳиди масса, яъне грамм тақсим мол воҳиди масса буд. Натрий мо 23 грамм, натрий мо 23 грамм плюси оксиген мо 16, гидрогенмон 1, мешавад 17 грамм, агар ҷамъш кунем 40 грамм. Яъне бояд мо поёни натрий чанд нависем? 40 грамм. 40 грамм натрий OH ба чанд мол баробар? Натрий OH любой модда агар мол ба чанд мол баробар? Поёни любой модда ба 1 мол баробар. Таносуб корш мекунем. И ба и зарб мешавад, и ба и зарб мешавад. X баробарди чизе ки ба адади x зарб мешавад, поёна нависта мешавад. 40 поёна нависта мешавад, 120 зарби 1. Ҳай, ҳисоб мекунем, 0 ба 0 хат мезанем, 12 тақсими 4, 3 мол. Дуюм савол. Массаи 0,5 мол карбонати калсийро муайян кунед. Менависем аввал формулаи карбонати калсий. Калсий, карбонати калсий формулаш калсий карбон О3. Якум формулаша нависем. Дуюм чиз. Дар вақти масъала мо дар ягон рақам метавем, мо рақамро дар болош менависем. Мегӯяд 0,5 мол карбонати калсий, дар болош менависем мо 0,5 мол карбонати калсий. Ман бояд ба чӣ бигардонам? Мегӯяд массаи 0,5 мол. Ман бояд массаша биёбам. 0,5 мол карбонати калсий мо чанд грамм? Мо мегӯем x грамм, намедонемаш. Агар боло мол боша, мо бояд поёни чӣ бигирем? Мол. И грамм мо бояд поёни чӣ бигирем? Грамм. Яъне грамм воҳиди масса буд. Поёни ҳамаи моддаҳо ба чанд мол баробар? Ба 1 мол. Агар ҳаҷм бошад, ба 22,4 литр, Авогадро ба 6,02. И чанд мол? Ин мегӯем мо 1 мол. Ба чанд грамм баробар? Ту бояд массаи молярӣ, массаи молярӣ калсий оксид ҳисоб кунӣ, массаи нисбиша. Калсий мр 40, ҷамъ менависем мисол. Калсий мр 40, ҷамъи карбон 12, оксиген 16 зарби 3. Ҷамъш мекунем, 100 мешавад. Яъне массаи молярии калсий ба 100 грамм баробар буд. Таносубш мекунем, и ба и зарб мешавад, и ба и зарб мешавад. X баробарди 100 зарби 0,5 тақсими 1, 100 зарби 0,5, 50. Ишисташ. Давом метиҳем. Сеюм савол. 624 грамм гидрооксиди алюминий чанд молро ташкил медиҳад? Мо гуфтем, якум коре, ки мо мекунем, аввал бояд формула бинависем мо. Бинависем гидрооксиди алюминий формулаш алюминий OH се маротиба. Дуюм коре, ки мо мекунем, дар вақти масъала мо дар чӣ рақаме метавем, мо ҳамаи онро дар боло менависем. Гидрооксиди алюминий мо 624 грамм. Мегӯяд 624 грамм гидрооксиди алюминий чанд молро ташкил мекунад? Ман бояд ба мол бигардонам. Чанд мол? X мол. Поёни грамм бояд бошад, поёни чӣ бошад? Мол. Мо гуфтем, поёни ҳамаи моддаҳо ба 1 мол баробар, поёни ба чанд грамм баробар ҳисоб мекунем ина. Массаи алюминий 27 ҷамъи оксиген 16 ҷамъи 1 17, 17 кара 3 51. Агар мо ба 51 ҷамъ кунем, мешавад 78. Яъне массаи гидроксиди алюминий ба 78 баробар. Сеюм кори мо мекунем, х меорем. Х баробарди 624 зарби 1, 624 зарби 1 тақсими 78. Ҳай, ихтисор мекунем: 624 ба 78 ихтисор мешаванд. И ба худаш яктаи, ба ҳаштаи ихтисор мешавад, 8 кара 1 8 мол. Ҷавоби мо 8 мол. Дуюм савол. Саволи чор. 62 грамм фосфати калсий, калсий се ПО 4 ду маротиба, чанд молро ташкил медиҳад? Аввал мо формулаша менависем. Фосфати калсий, калсий се ПО 4 ду маротиба. Мегӯяд, ки 62 грамм фосфати калсий. Дуюм кор мекунем, дар болош менависем рақами додагиша, 62 граммай. Чанд молай мегӯям? Мо мегӯем, ки х мол, 62 грамм фосфати калсий х мол ташкил мекунад. Ма бояд поёни молда мол бинависем, поёни да грамм массаша бинависем. Яъне поёни ҳамаи моддаҳо ба як мол баробар буд. Массаи фосфати калсий ҳисоб мекунем. Фосфати калсий массаш, массаи калсий 40 зарби се 120, ҷамъи массаи фосфор 31, ҷамъи оксиген 16 кара 4 64. Ҳардуша ҷамъ мекунем, 95. 95 зарби ду мекунем, мешавад 190. Агар мо ҳардуя ҷамъ кунем, мешавад 310 грамм. Яъне фосфати калсий массаш ба 310 грамм баробар. Сеюм коре, ки мо мекунем, х меорем. Х ба и зарб мешавад, 62 ба як зарб мешавад. Х баробарди 62 зарби як тақсими 310. Якум намуди кор: мо ихтисор мекунем. 62 ба 310 ихтисор мешавад, 62 ба худаш яктаи, ба 310 панҷта ихтисор мешавад, як зарби як тақсими панҷ 0,2. Як намуд чи. Дуюм мешавад, ки мо осонтар ихтисор кунем. Як нависем, дуюм намудаш. Барои осон ихтисор шудан, х баробарди 62 зарби як тақсими 310. Агар мо ҳами 310 нолша ҳисоб накунем, 62 ба 310 ихтисор мешавад. Охир 62 ба 31 ҳисоб мешавад, 31. Агар мо нола ҳисоб накунем. Агар мо ҳами 310 31 фикр кунем, 31 ба худаш яктаи, ба 310 дутаи. Аз сабабе ки 31 дараҷа як ноли дигар дорад, баи 10таи мешавад, баи дутаи. Ду тақсими 10 0,2 мол. Ҷавоби мо 0,2. Давом метиҳем. Саволи панҷ. 2,5 мол сулфати миси ду чанд граммро ташкил медиҳад? Аввал мо бояд нависем, якум кор, формулаи сулфати мис чӣ хеле ай. Сулфати мис. Миси дувалента, мис плюси ду, сулфат SO4 минуси ду буд. Мис SO4. Мо савол мекунем, ки 2,5 мол сулфати мис. Нависемаш, чанд граммро ташкил мекунад? 2,5 мол сулфати мис. Х граммай. Поёни ҳамаи моддае, ки мол дорад, поёни ҳамаи моддаҳое, ки мол доштанд, ба як мол баробар буданд, и чанд грамм мешавад, ҳисоб мекунем ина. Мис массаш 64, ҷамъи массаи сулфур 32, массаи оксиген 64. Чортаи сабаб ки ҳамаи мо ҷамъ мекунем, мешавад 160. Яъне массаи сулфати миси мо 160 грамм буданд. Баъд охирон кор, х меёбем. Х ба як зарб мешавад, 2,5 ба 160. Х баробарди 160 зарби 2,5 тақсими як. Хайр, мо зарб мекунем, мешавад 400 грамм. Варианти С. Саволи шашум. 3 мол кислотаи нитрат HNO3 чанд граммро ташкил медиҳад? Якум мо менависем формаша. HNO3, формулаи кислотаи нитрат. Савол мо мегӯяд 3 мол кислотаи нитрат. Мо гуфтем, чӣ рақаме метавонад, дар болои модда менависем. 3 мол кислотаи нитрат чанд граммро ташкил мекунад? Мо мегӯем, ки х грамма. Агар мол бошад, поёни ҳамаи моддаҳои мо ба як мол баробар. Агар грамм бошад, мо чӣ кор мекунем? МР-ша ҳисоб мекунем. МР и як ҷамъи 14 мешавад 15, ҷамъи 16 кара се мешавад 48. Агар мо 15 ба 48 ҷамъ кунем, мешавад 63 грамм. Яъне кислотаи нитрат 63 грамм буда. Х меёбем. Х баробарди 63 зарби се тақсими як. 63 зарби се тақсими як. Хай, зарб мекунем, мешавад 189 грамм. Ҷавоби мо варианти Д. Ташаккур ба диққататон.